Салом алейкум, бародари азиз. Срочно якта мошини фурӯшӣ ҳастае. Opel Vectra. Солаш 97 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошина хаду, мотор, коробка хадавиш соз бародаро. Ҳуҷҷатош солнаш ҳастанд то 24 сентябра ҳуҷҷатош муҳлат доранд. Мошина хадои бародар фақат мегири ҳай мекунӣ. Қарор дорад бародар дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар Чапаев. Наша 33 000 сомон мега, хайдори ане боша бо камтар муомила дора. Бародарон ки хайдор ҳастем, марҳамат, рақами рӯи экрана ҳаста, метавонед ки муроҷиат кунед бо маълумоти баландтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Рақамои расида бародар WhatsApp имо дора. Дигар рақамаш боша бародар рақамои дастӣ ҳастанд, метавонед ки занг занед маълумоти баландтара аз соҳиби мошин дастрас кунед.